дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. чиптаҳои парвозҳо аз Русия ба Тоҷикистонро метавон онлайн харид. Парвандаи сокини 23 солаи Гулистон барои кӯфтани ҳамсари 25 солааш. дар дарвоз мошин ба ҷарӣ сарозер шуд. Ронанда ҷон бохту 3 мусофир ҷароҳат бардоштанд. чойи кабуд, оби анор, ғубейро дар олмон маҳсулоти зидди COVID-19-ро ном бурданд. эътирози пайвандон ва ҷонибдорони Отамбоев назди бинои суд. шарҳи ин ва дигар хабарҳо бо шумо ҳастам. Юниса Атамуллоева. Салом. чиптаҳои парвозҳои чартерӣ ба Тоҷикистонро ҳанӯз ҳам аз нуқтаҳои расмии фурӯши ширкатҳои ҳавопаймоии Тоҷикистон дар шаҳрҳои Федератсияи Русия харидан мумкин аст ва ба наздикӣ фурӯши онлайнӣ низ ба роҳ монда мешавад. вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон мегӯяд, чиптаҳои парвозҳои чартерӣ аз Русия ба Тоҷикистон ба фурӯши озод гузошта шуд. ба иттилои манбаъ, чиптаҳоро аз нуқтаҳои расмии фурӯш ки ширкатҳои ҳавопаймоии Тоҷикистон дар шаҳрҳои гуногуни Русия ташкил карданд, харидорӣ кардан мумкин аст. ҳамзамон ин ниҳод аз зарурати оғози барвақти низоми фурӯши онлайнро таъкид кард. бо сабаби набудани зарурат ба тартиб додани рӯйхати гурӯҳҳои осебпазири шаҳрвандони Тоҷикистон барои шомил шудан ба парвозҳои содиротӣ, кори комиссияҳои махсуси назди сафорати Тоҷикистон дар Москав ва консулгариҳои генералии кишвар дар Русия боздошта мешавад, илова кард вазорати корҳои хориҷии кишвар. кормандони вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон аз боздошти сокини шаҳри Гулистон хабар медиҳанд, ки дар латукӯби ҳамсари худ гумонбар дониста мешавад. ба иттилои котиботи вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон, ҷавони 23 сола ҳамсари 25 солаи худро кӯфта, ба саломатии ӯ зарари ҷиддӣ расонидааст. манбаъ меафзояд, ном бурда санаи 6 ноябр тахминан соатҳои 11:30 дар хонаи истиқоматиаш бо ҳамсари ҷавонаш, зани 25 сола, ҷангу ҷанҷол карда ӯро латукӯб намудааст. сипас ҷавон ҳамсари худро аз зери каш бардошта ба рӯи замин задааст, ки дар натиҷа охирон бо қисмати гардан ба замин афтида, ҷароҳати ҷисмонӣ бардошта, дар беморхона бистарӣ карда шудааст. феълан нисбати гумонбаршаванда парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 110 қисми 1 кодекси ҷиноятии Тоҷикистон оғоз гардида, тафтишот идома дорад. дар ноҳияи Дарвоз садамаи нақлиётӣ рух дод, ки дар пай талафоти ҷонӣ дошт, хабар медиҳад вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон. бинобар иттилои манбаъ, ҳодисаи нохуш санаи 14 ноябр тақрибан соатҳои 20 дар ҳудуди ноҳияи Дарвоз рух додааст. манбаъ меафзояд, ронандаи автомошинаи тамғаи УАЗ Зикруллоев Иноятуллои 48 сола, сокини ноҳияи Дарвоз, ҳангоми ҳаракат кардан дар роҳи мошингарди деҳаҳои Гушундударги Қалъаи Хум дар ҳудуди ноҳияи Дарвоз аз ӯҳдаи воситаи нақлиёт набаромада, тахминан 20 метр ба ҷарӣ чапа шудааст. дар натиҷа ронандаи автомошинаи мазкур дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасад. ҳамчунин мусофирони дохили автомошина Ҷӯраева Шамигули 42 сола, Зикруллоев Эшонҷони 4 сола, Давлатзода Сарвинози 20 сола, сокинони ноҳияи мазкур ҷароҳатҳои ҷисмонӣ бардошта, дар беморхона бистарӣ карда шуданд. таҳқиқгарони пажӯҳишгоҳи молекулию вируссиносии донишгоҳи Улма дар Олмон маҳсулоти табииеро муайян намуданд, ки то 97% коронавирусро заиф месозанд. пажӯҳишгарони маркази тиббии донишгоҳи Улма эълон доштанд, ки маҳсулоти табииеро кашф намуданд, то 97% таъсири манфии коронавирусро дар бадани инсон кам мекунанд. дар феҳрасти ин маҳсулоти муфид чойи кабуд, оби анор ва ғубайрои сиёҳ ё худ риабинаи сиёҳро ном бурданд. пажӯҳишгарон мегӯянд, чун коронавирус нахуст гулеро сироят мекунад, афшура ё худ шираи риабинаи сиёҳ фаъолияти коронавирусро дар бадан то 97% кам месозад. таъкид шудааст, ки чойи кабуд ва оби анор метавонанд то 80% коронавирусро заиф созанд. дар Қирғизистон назди бинои суди болоӣ пайвандон ва ҷонибдорони Алмозбек Отамбоев ҷамъ омаданд, хабар медиҳад Спутник Қирғизистон. ба иттилои манбаъ, новобаста аз сардии ҳаво назди бинои суд дасти кам 15 нафар гирд омаданд ва раҳоии собиқ кишвардорро талаб доранд. миёни ҷонибдорони Отамбоев ҳамчунин ҳамсари ӯ Раиса, писараш Сеид ва духтараш Алия бо ҳамроҳии шавҳари худ ҳузур доранд. эътирозгарон аз суд баргузор гардидани мурофиаи кушоду воқеии судиро дархост мекунанд.
سامعانی عزیز، در همینجا برنامه اطلاعاتی خبر به پایان میرسد. برای هر یک شما تنسیتیو نکنامی را خواهانیم. تا برنامه دیگر شادی پیروز باشید. خیر. برنامه اطلاعاتی خبر از رویدادهای تاجیکستان، منطقه و جهان آگاه باش.